أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. подписчикои муҳтарами канали Нури Имон ва меҳмонону тамошобинони гироми қадр, имрӯз барномаи саволу ҷавобҳо аз бахши чороми саволу ҷавобҳо аз сайти расмии Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаши шумо мегардонем ва дар барномаи имрӯзаи мо 10 савол бо ҷавобҳо пешкаш мегардад ва мегзарем ба саволи аз ҳама боло. бародар бо номи Сафармурод савол доданд: падарам дар ҳолати мастӣ дар ҳузури ду шоҳид ба ман гуфт ки модаратро 3 талоқ кардам ва ин суханро 3 бор такрор намуд. ҳукми ин масъала чӣ гуна аст? хуб, ассалому алайкум бародари азиз, дар ин сурати масъала 3 талоқ воқеъ мешавад. инҷа суол дар бораи нисоби закот буд ки мо дирӯз ҷавоб додем. нисоби закот имсол 21 000 сомониро дар бар мегирад ки бояд аз он 525 сомонӣ закот дода шавад. бо телефон никоҳ дуруст мешавад ё на? пас аз ин никоҳ агар талоқ диҳад талоқ ҳисоб мешавад? саволдиҳанда Али. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, ақди никоҳ тавассути телефон ҷоиз нест, зеро дар маросими никоҳ шарт аст ки арӯсу ҷавон бо шоҳидон дар як маҷлис ва як макон ҳузур дошта бошанд ва суханони якдигарро мустақиман ё бо воситаи вакил шунаванд. бинобар ин талоқ додан пас аз чунин никоҳ низ эътиборе надорад. инҷа як хоҳар суол карданд бо номи як хоҳари исломӣ суол карданд: ассалому алайкум, ман китоби Қуръонро хонда метавонам, аммо таҷвидро намедонам. аз телефон савти Мишшари Рашидро гӯш мекунам ва баробари ӯ мехонам. оё ин кори ман дуруст аст ё на? дуюм савол: ман як духтарча дорам. шавҳарам бо ман муносибати хуб надорад. ҷойи хобашро ҷудо кардааст. ҳар гоҳе ҳамхоба шудан хоҳад меояд ва боз рафта ҷудо хоб мекунад. оё ин кори ӯ дуруст аст? ман аз ин кори ӯ ғамгинам, намедонам чӣ кор кунам. ба ман ягон маслиҳат диҳед. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. ҷавоб ба саволи якум: хоҳари азиз, шумо барои дуруст ва мутобиқи таҷвид хондани Қуръон назди як нафар мутахассис оятҳо ва сураҳоро шифоҳӣ гузаронед. дуюм, барои ҳалли ин мушкилии хонаводагӣ шумо кӯшиш кунед ки ба суханони нарму ширин ва бо рафтору гуфтори ҳамида қалби шавҳаратонро ба даст оред. китобҳоеро ки дар мавзӯи масоили хонаводагӣ ба нашр расиданд мутолиа кунед ва дар ҳалли мушкилии худ аз он истифода баред. иншоаллоҳ комёб мешавед. бародар бо номи Абдуллоҳ суол карданд: ассалому алайкум, дандонҳоям бемор аст ва дар ҳолати рӯза ҳангоме ки аз хоб бармехезам даҳонам олудаи хун мешавад. оё ин сабаби шикастани рӯзаи ман мешавад? дуюм, насаби худро бо ҳамсари худ додан ё номашро иваз карда номи мувофиқ гузоштан ягон ишколе дорад? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. ҷавоб ба саволи якум: бародари азиз, ҷорӣ шудани хун аз дандон таҳоратро мешиканад, вале ба рӯза халале ворид намешавад ба шарте ки ба ҳалқ фурӯ наравад. аз нигоҳи шаръӣ тағйир додани насаби ҳамсар равонест, зеро ӯ фарзанди падари худаш аст ва шумо фарзанди падари худатон. вале иваз кардани номи ҳамсаратон дар сурате ки номуносиб ва ё маънои нодуруст дошта бошад ишколе надорад.
як хоҳар бо номи Омина суол карданд: ассалому алайкум, 2 рӯз пеш хоб дидам, ки ҳамроҳи падару модару оилаамон ба ҳаҷ рафтаем ва дар назди хонаи Худо ҳастем. Бори севум аст, ки дар хобам ба ҳаҷ меравам. Таъбираш чӣ бошад? Ва дуюм савол: дар хобам Ҷабраили Аминро дидам, ки чанд то кордро тез мекард ва як то кордро ба ман доданӣ буд. Таъбири ин хоб чист? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. хоҳари азиз, он хоби шумо нишонаи диндорӣ ва собит қадам буданатон бар шариати илоҳӣ мебошад. Агар ба ҳаҷ нарафта бошед, иншоаллоҳ бо зиёрати хонаи Худо мушарраф мешавед. Ва ҷавоб ба саволи дуюм: ин хоби шумо иншоаллоҳ хайр ва нек аст. Агар оиладор бошед, соҳиби писар хоҳед шуд. як хоҳари дигар бо номи Нилуфар суол карданд: ассалому алайкум, мегӯянд, ки дар вақти адо кардани намози қазошуда намози қазо гуфтан мумкин нест, балки намози гузашта бояд гуфт. Кадоми ин гуфтаҳо дуруст аст? Намози таҳаҷҷудро 2 ракъатӣ бояд гузорем ё 4 ракъатӣ? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. хоҳари азиз, дар вақти ба ҷо овардани намозҳои қазошудаи рӯзи гузашта, намози қазоии рӯзи гузашта гуфтан беҳтар аст. Агарчи намози қазоии гузашта гуфтан ҳам боки надорад. Намози таҳаҷҷудро бо сурати 2 ракъата ё 4 ракъата гузоридан дуруст аст. бародар бо номи Ҷонибек суол карданд: ассалому алайкум, дар вақти ҷанҷол ба хушдоманам гуфтам, ки духтаратро 3 талоқ кардам, 4 фарзанд дорам. Аз ин кор ману ҳамсарам пушаймонем. Оё ягон ривояте дар ин масъала вуҷуд дорад? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, барои шунидани тафсилоти воқеа ва донистани ҳама паҳлӯҳои он, шумо ба раёсати фатво муроҷиат кунед. хоб, бародарони гиромӣ ва хоҳарони азиз, ин буд он 10 саволе, ки мо аз сайти расмии Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон Шӯрои уламо .tg пешкаши шумо гардонидем ва боз насиб бошад дар оянда саволҳои баъдиро ба шумо бо ҷавобу бо тафсилоташон пешкаш мегардонем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.